тавре қаблан иттилоъ дода будем зимни вохӯрии масъулини Федератсияи футболи Тоҷикистон дар оғози мавсими имсола бо раиси шаҳри клуб, роҳбарият ва сарпарастони дастаи Равшан ҷиҳати боз ҳам омода намудани варзишгоҳи марказии шаҳри клуб ба бозиҳои чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Олӣ, бозии финалии ҷоми Тоҷикистон 2023 ва бозиҳои ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё марҳила ба марҳила муҷаҳҳазгардонӣ ва мутобиқгардонии варзишгоҳ ба стандартҳои зарурӣ корҳои назаррас анҷом дода шуда истоданд. Ин навбат дар варзишгоҳи марказии шаҳри клуб баъди ворид гардидани таҷҳизоти равшанидиҳанда васлу насби онҳо аз ҷониби мутахассисони ватанӣ анҷом ёфта истодааст. Бояд гуфт ки дар таърихи мавҷудияти дастаи Равшан дар варзишгоҳи марказии шаҳри клуб боре ҳам бозиҳои хонагии даста шабона роҳандозӣ нашудаанд ва ҷиҳати боз ҳам мутобиқ гардонидани варзишгоҳ барои бозиҳои шабона айни замон корҳои васлу насби таҷҳизоти равшанидиҳанда ба анҷом расида истодааст. Завали мавсим комиссияи лицензиякунӣ аз Федератсияи футболи Тоҷикистон омада буданд ба ҳама шаҳру ноҳияҳо. Мо дар пеши онҳо ваъда додем ки имсол майдони равшани клуб ба мавсими нав таъмиру аз навсозӣ мешавад. Барои ҳамин хеле ки шумо бинед вақт ҳама чизро ишон дод. Имрӯз майдони мо яке аз беҳтарин майдонҳои Тоҷикистон, ҷои утоқҳои либосиваскунӣ ки беҳад дар сатҳи баланд сохта шудааст ва нурафшоное ки шумо ки ҳозир мебинед солҳои сол умеди кӯдакии мо буд ки кош як рӯзи дар майдони равшани клуб ҳамин хел нурафканҳо сохта шавад ва имрӯз чӣ хеле ки мебинем ҷомаи амал пӯшид. гуфтам ба маврид аст ки айни замон чаманзори варзишгоҳи марказии шаҳри клуб яке аз беҳтарин майдонҳои варзишӣ дар ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад ки ба хотири ин ҳама созандагиҳо Лигаи футболи Тоҷикистон дар оғози мавсим ба хулосае омад ки финали ҷоми Тоҷикистон дар соли 2023-ро маҳз дар варзишгоҳи марказии шаҳри клуб баргузор намоянд. Айни замон барои омода намудани варзишгоҳи клуб ба бозиҳои хонагӣ дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё корҳои таъмирию бунёдӣ дар қитъаҳои гуногуни иншооти мазкур ба анҷом расида. Аллакай корҳои васлнамоӣ, курсиҳои нармафзо, таҷҳизоти равшанидиҳанда ва табло барои баргузории бозиҳо дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дорад. То ба имрӯз аз ҷониби масъулони дастаи Равшан ҷиҳати бароҳмондани бозиҳои хонагии даста дар ин варзишгоҳ тамоми саъю кӯшишҳо рафта истодааст. Тасмим меравад ки рӯзҳои наздик баъди пурра омода намудани варзишгоҳ гурӯҳи кории Конфедератсияи футболи Осиё ба шаҳри клуб ташриф оварда ҷиҳати дар майдони хонагӣ баргузор намудани яке аз бозиҳои гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё комиссияи лицензиякунонӣ кори худро анҷом диҳад. Мухлисону ҳаводорони дастаи Равшан бар он назаранд ки новобаста аз он ки бозиҳои хонагии Равшан дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё имсол дар шаҳри клуб баргузор мешавад ва ё не, аллакай варзишгоҳи клуб ба яке аз зеботарин варзишгоҳҳои ҷумҳурӣ табдил ёфта истодааст ва муосиргардонии иншооти мазкур орзуву ормони чандинсолаи мухлисони футбол, яъне баргузор намудани бозии тими мунтахаби Тоҷикистон низ дар шаҳри клуб амалӣ карда мешавад. хушбахтона барои мухлисону ҳаводорони футболи шаҳри клуб ва ноҳияҳои гирду атроф дар баробари ин ҳама созандагиҳо роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон тасмим гирифт ки ҷиҳати ҳар чӣ зудтар бунёд намудани Академияи Равшани клуб майдони сунъии варзишгоҳи марказии шаҳри Душанберо ба ихтиёри дастаи Равшани клуб диҳад ки бунёди майдони иловагӣ дар шафати варзишгоҳи марказии шаҳри клуб аллакай оғоз гардида баъди тахту ҳамвор намудани майдони мазкур рӯзҳои наздик дар ин макон мактаби футболии дастаи Равшан ба фаъолият оғоз менамояд. ҳоло бошад ба хотири бемамнуният баргузор намудани даври гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ва иштироки бобарори дастаи Равшан дар ин мусобиқот майдони иловагии дастаи Равшан маҳз варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор интихоб шудааст ва тамоми қувваву нерӯи масъулони дастаи Равшан барои он сарф шуда истодааст ки бори нахуст яке аз бозиҳои ҷоми Конфедератсияи футболи Осиёро дар яке аз шаҳрҳои вилояти Хатлон, яъне шаҳри клуб баргузор намоянд.